ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, подписчикои канали Саудо ТВ. Имрӯз 26 декабр соли 2025 сол як квартираро наворатон мекунем дӯстон, хушро тамошо кунед. Ман аввал дар бораш мефаҳмонам, баъд соҳибхона худаш плани хонаро нишонтон метавад бачаҳо. Шумо фақат сабр карда тамошо кунед. Пешакӣ лайкотонро гузоред, дар канал подписатсия кунед. рақамҳои соҳибхона дестен дар рӯи экрани шумо. баъди рақами соҳибхона бо рақамҳои ма Саудо ТВ барои реклама мерояд. чизе дорен, хулоса мада бо метавонед муроҷиат бикунед бача азиз. навора шурӯъ мекунем. Квартираи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, пеши бозори Сафина, доми 10 этажа, хона дар 3 этаж бо масоҳати 43 квадрат савдо мешавад. Нархша дӯстони азиз, хонара шумо аввал хушрӯ тамошо кунед, соҳибмулк полни мефаҳмонад, баъдан нархша ҳам дар охир мега бача азиз. иншоалло ки нархи беҳтарин, нарх аз катлаван, ранги нархи катлаван бача азиз. хулоса серьёзни нафаротон баъдан занг бизанед. навора шурӯъ мекунем, хушрӯ тамошо кунед. масъалаи об свет без камбудӣ, мактаб, масҷид, бозор, садик, ҳама чиз дар пеши хона бачаҳо азиз қарор дорад. хуб, аллакай мардум зиндагӣ дорад, иҷозати ремонтам ҳастай. кадомитон мегирен, ремонтш мекунен, зиндагиро сар мекунен. далши дӯстон, соҳибхона бо аз аввал мефаҳмонад, тамошо кунед. салому алайкум бародаро. ина як хонаи арзони дига дар маркази ноҳияи Рӯдакӣ. беҳад арзонай. инами домай полни бучидаги ина одамо зиндагӣ доранд. дар ҷои беҳтаринай, ана пеши бозори Сафинай, устнош бозори Калоншай, ина иҷа банкай, ипара почтай, ҳозир ина бозори Сафина, ус бозори Калон, ина дом, дар 3 этажай. нархи катлаван гуфтесем, арзон. мақсад дом полни бучидагиай. лифт, падез, матез ҳама ремонт кардагиай. ҳозир даруни хонара нишонтон метавонам. 3 этажа. падезу полни ремонт кардагӣ. освещениё гирёнай. ҳамаш қоидагиай. ҳозир инами хонае ки гуфтесем. инами хонаи рақамина. ремонт надора. ба хости дилат ремонт мекунӣ. медрои зиндагӣ мекунӣ. ина иҷа ҷои баняу ҳоҷатхонашай. ҳозир як тахкагия метавонӣ ки ин иҷа дари ба ҳоҷатхона таъдил накунӣ. усунаш бания мешава, беҳтарин мешава. и асоси якхонагай. иҷа ҷои кухнияй. ина иша ҷои хона. и қобчаҳо да иё санг панг инами майдачӯдае ки ай шкат ай чиё зиёдтикаги майдаи хишти зои барои стяжкаи таи чӣ дар корат мешавад? амвоҳан дар корам. и хонашай. инаи ҷои кухнира хона мекунӣ. як бифорат кухниш мекунӣ, як хонагаш мекунӣ. иш ихтиёри хитай. бе ремонтай. ина ҷурай ма. хоб, ина иҷа ҷои холигиай. ҷои холигӣ калонай. иҷаро метавонӣ ки як кухни кунӣ. як кухни кунӣ. ё ки амиҷаро спалнира мекунӣ, амиҷа спалнита мекунӣ. и кухни калон места. як гала варианте. мақсад касе мегира, бо ба хости дилаш мегира, мекуна. ина ин хоно гирам, ина ҷош, ина сини берунаш. иҷа берунай. ами ҷои мошино истодагиян, таҳаш ҳавзи овай 800 тонн об запас барои ягон рӯзи мабодо. и ову свети доимӣ дора иҷа. бо мабодое ки ягон вақт як случайно об намеояд, инами даврае ки бесветӣ гузашта, чанд вақт об проблема шуд, иҷа да об бе проблема буд. инами хела кард. касе да мақулай нархи арзонаш кардагем. ҳозир ай катлаван ин нархора меган. инака ина хай ва бинем бо насиби комед ки боша марҳамат бигирен ва ченидитон ремонт